саҳнае аз ҳамлаи полис ба хобгоҳи муҳоҷирон дар Балашиховаи Москав. кормандони омон бо зур дарҳоро шикастанд. дар навор дида мешавад ки муҳоҷирон дастҳо ба пушт ба замин хобиданд. саҳнаҳои бераҳмӣ ки худи мақомоти Русия сабт ва паҳн намуданд. ҳодиса шаби 27 октябр рух додааст. Русская община, як созмони миллатгарои рус ки мақомотро дар чунин амалиёт ҳамроҳӣ мекунад, аз боздошти 100 муҳоҷир дар ин ҳамла хабар додааст. занҳо ҳам истисно нестанд. ин созмони миллатгаро гуфтааст нисфи дастгиршудаҳо ҷарима ва нисбат ба бархе барои роҳандозии муҳоҷирати ғайриқонунӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. боздоштшудаҳоро муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ номидаанд, вале ҳарф аз тоҷику тоҷикистонӣ шунида мешавад. Кто таджик здесь еще? инҷо боз ки тоҷик аст. Ба ин бигӯед ки чӣ тавр ба Русия омад ва ба забони русӣ имтиҳон супурд. ин боздошт зоҳиран охири кор нест. мақомоти рус хабар доданд ки рӯзи 28 октябр боз 150 муҳоҷири дигарро дар Балашиха дастгир карданд ва бархеро барои сафарбарӣ ба артиш дар комиссарияти ҳарбӣ сабти ном намуданд. ишорае ки онро ҳамчун сафарбарӣ ба ҷанги Украина мефаҳманд. дар равзаи Красноярск дар чунин амалиёте дар рӯзи 28 октябр кормандони комиссарияти ҳарбӣ мақомоти интизомиро ҳамроҳӣ намуданд. дар ин амалиёт ҳудуди 230 муҳоҷири дигар боздошт шудааст. поёни кор тибқи маъмул пас аз фишору азият, ҷарима, ихроҷ ба ватан ё сафарбарӣ ба артиш аст. барои фишору азият ва вазъи бади муҳоҷирон ангушти интиқод бештар ба сӯи ҳукумати Тоҷикистон ва Русия баланд мешавад ки яке ҳеҷ талоше барои беҳбуди шароити муҳоҷирон намекунад ва дигаре ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ огоҳона роҳ медиҳаду намоишкорона муҳоҷиронро ҳамчун василаи фишор, озору азият медиҳад. амале ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар онро намунаи бадтарини поэмолшавии ҳуқуқи инсон медонанд ва поёни он ҳамоно ба назар намерасад.